Assalomu alaykum tomoshabinoни arjumand. Nashri barnomaи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон мустақиман манзуратон мегардонем. иштирок дар тантанаҳои ҷашни Наврӯз, мулоқоту суҳбат бо сокинон ва ифтитоҳи як қатор иншооти таъиноти гуногун, сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд оғоз гардид. гузориши хабарнигорони мо. 7 апрели соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар тантанаҳои ҷашни Наврӯз, мулоқоту суҳбат бо сокинон ва ифтитоҳи як қатор иншооти ҷашнӣ ба вилояти Суғд ташриф оварданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва дигар масъулону намояндагони мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии маҳаллӣ истиқбол гирифтанд. мавриди зикр аст ки дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд бо ҷонибдорӣ аз сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни Наврӯзи оламафрӯз ва дар доираи омодагиҳо ба истиқболи ҷашни бузурги миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ як силсила иншооти таъиноти гуногун бунёд ва тадбирҳои зиёди ободонӣ амалӣ шудааст. сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар вилояти Суғд аз шаҳри Бӯстон оғоз гардид. дар ин шаҳри саноатӣ бо иштироки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи якуми корхонаи истеҳсоли маҳсулоти полиэтилении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бӯстон ба истифода дода шуд. дар ин корхонаи нав дар як шабонарӯз 175 000 халтаи андозааш гуногун ва 11 000 метри тӯлонӣ пардаи полиэтиленӣ барои маводи хӯрока истеҳсол карда мешавад. гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор ва Аҳлиддини Карим. 7 апрели соли равон дар шаҳри Бӯстони вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон марҳилаи якуми корхонаи истеҳсоли маҳсулоти полиэтилении ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бӯстонро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. корхонаи мазкур дар минтақаи саноатии шаҳри Бӯстон дар майдони қариб 1 гектар бо харҷи зиёда аз 3 миллион сомонӣ аз ҷониби соҳибкори ватанӣ Муқаддас Қодирова бунёд ёфта дар ин ҷо бо васлу насби хатҳои муосири технологӣ асосан истеҳсоли халтаҳои гуногуни полиэтиленӣ ба роҳ монда шудааст ва тибқи баҳогузории озмоишгоҳӣ маҳсулоташ аз лиҳози намуд ва сифат ба стандартҳои замони имрӯз ҷавобгӯ мебошад. иттилоъ дода шуд ки дар корхона бештар аз 15 намуди халтаҳои полиэтилении ҳаҷму андозааш гуногун истеҳсол шуда дар як моҳ наздики 12 тонна ашёи хом мавриди коркард қарор дода мешавад. иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бӯстон дар як шабонарӯз ба 175 000 ва дар як моҳ ба 5 миллиону 250 000 дона халтаи полиэтиленӣ баробар аст. дар корхонаи мазкур ҳамзамон дар як шабонарӯз 11 000 метри тӯлонӣ пардаи полиэтиленӣ барои маводи хӯрокворӣ истеҳсол карда мешавад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Файзи Бӯстон ки дар доираи ҳадафи 4-уми миллӣ саноатикунонии босуръати мамлакат ва истиқболи шоиста аз 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёд шудааст, 50 нафар бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардид. аз рӯи маълумоти муассиси корхона дар натиҷаи зиёд шудани талаботи бозор ба халтаҳои полиэтиленӣ имконияти аз ин ҳам бештар истеҳсол кардани маҳсулот мавҷуд мебошад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни боздид аз корхона ва суҳбат бо кормандон ба иқдоми соҳибкори ватанӣ баҳои баланд дода таъкид намуданд ки бунёду ба истифода додани чунин корхонаву коргоҳҳо дар таъмини бозори дохилӣ бо маҳсулоти хушсифату рақобатпазир ва ивазкунандаи воридот боис гардида бо ин роҳ метавон оянда иқтидори содиротии мамлакатро ҳам афзоиш бахшид. талабот ба чунин маҳсулоти хушсифат на танҳо дар дохил балки дар хориҷ низ хеле зиёд аст. бо ин мақсад роҳбарияти корхона тасмим гирифтааст ки оянда халтаҳои полиэтилениро ба як қатор кишварҳои минтақа содирот намояд.
در کارخانه مذکور اساساً محصولات پلی‌اتیلن یعنی خلطه‌های پلی‌اتیلن گوناگون حجم استحصال کرده میشد. محصولات ما پور واردات و وصل کننده می باشد. در کارخانه ما در یک شبانه روز تا 350-400 کیلوگرم اشیاء خام کار کرده می شود و حجم استحصال محصولات در یک شبانه روز 175,000 دانه خلطه‌های پلی‌اتیلنی گوناگون حجم می باشد. طلبات در این نمود محصولات در بازار داخله وجود دارد و ما میتونیم طلبات بازاری داخله را پورا خوانی نماییم. در کارخانه ما با برابر استحصال خلطه‌های پلی‌اتیلنی اینچنین پرده‌های پلی‌اتیلنی برای محصولات خوراکی استحصال کرده می‌شود. قبلا این نمود محصولات از خارج کشور واردات کرده می‌شد. محصولات ما یعنی خلطه‌های پلی‌اتیلنی با نقش نگاری ملی آماده شده ایستاده است. ما در آینده نیت داریم که این خلطه‌ها را به خارج کشور صادرات نموده استحصال محصولات افزایش داده برای رسیدن به هدف چهارم صنعت کنونی با صورت مملکت سهم خود را رسانیم. تجهیزات کارخانه از جمهوری مردمی چین وارد کرده شده خلطه‌های پلی‌اتیلنی با طرح و نمود خاص استحصال کرده می‌شوند که اساساً در بازار و مرکزهای سودا، مغازه‌ها و آشخانه و طرفخانه‌ها به طور وسیع استفاده می‌گردند. در آینده با مورد بهره برداری قرار گرفتن مرحله دوم کارخانه جمعیت دارای مسئولیت محدود فیض بوستان استحصال پلیونکا برای استفاده در ساحه کشاورزی خصوصاً بنیاد گرمخانه‌ها به راه مانده می‌شود. من قادر و مقدس دیرکتور جمعیت دارای مسئولیتش محدود فیض بوستان تصمیم گرفتم که بهر تجلیل سزاوار جشن مبارک 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان کارخانه استحصال محصولات پلی‌اتیلن را ساخته و استفاده دهم. ما نقشه داریم که در آینده تجهیزات‌های نو و زمانوی وارد نموده شماره کارگران را تا 2 برابر افزایش داده نمود محصولات واردات و کننده را باز هم زیاد می‌نماییم. ما صاحبکاران وطنی و پیشوای ملت محترم امام علی رحمان برای دستگیری‌های پیوسته‌شان منتداری بیان نموده در آینده نیز بهر گل شکوفایی وطن محبوب سهم ارزنده خود را می‌گذاریم. ما کارمندان کارخانه فیض بوستان خرسند از آن هستیم که چنین کارخانه ها به استفاده داده شده ایستاده است. ما در این کارخانه معاش خوب میگیریم. رحمت خود را به پیشوای ملت میرسانیم. خرسند از آن هستیم که در چنین کارخانه ها بر برابر مردان کار و فعالیت برده ایستاده ایم. در صحن حولی کارخانه نو محصولات استحصال کرده کارخانه‌های صنعتی شهر بوستان به نمایش گذاشته شد. اثنای شناسایی سرور دولت محترم امام علی رحمان تاکید نمودند که در روند تطبیق هدف چهارم صنعت کنونی با سرعت مملکت سهم صاحبکاران وطنی بیشتر بوده این تدبیر هم در افزایش استحصال محصولات وطنی و هم در تأمین ساکنان با جای کار و معاش خوب زمینه واقعی می‌گذارد. اطلاع داده شد که عین زمان در شهر بوستان زیاده از 30 کارخانه صنعتی به استحصال ارد، روغن رستنی، آب معدنی، کنسروها، ریخته پولادی، شیفر، قبرهای اسبستی، پلاستیکی، آرماتور، خلطه‌های پلی‌پروپلنی، پلی‌اتیلنی و کاغذی، میخ، سنگ‌های آرایشی، تخته سنگ‌های مرمری، رنگ‌های ساختمانی، مصنوعات زرگری و دیگر نمودی مال و محصولات مشغول می‌باشند. کارخانه‌های صنعتی شهر در سال 2020 به حساب 517 میلیون سومانی مال و محصولات استحصال نمودند. امروز در کارخانه واحد دولتی فلزات نادری تاجیکستان و کارخانه‌های زیرتابع آن قریب 50 نمود محصولات وارداتی وصل کننده استحصال می شود که ما تصمیم گرفتیم برای اجرایش هدف چهارم دولتی ما صنعت کنونی با صورت کشور همین محصولات را استحصال کنیم. آنها از جمله جوان‌های الکتریکی، محصولات پلاستیکی، محصولات از سیم استحصال شونده، محصولات ساختمانی، همه این محصولات که ما دوام 2 سال آخر و استحصال موندیم روانه گردیدند برای کاهش دادن واردات همین محصولات که اصلا از دولت‌های خارجی وارد می‌گشتند روانه کرده شده است. کارخانه ما زیاده از 150 نمود میخو و میخوی پیچان استحصال می‌نماید. میخوی پیچان و میخو از چین، فدراسیون روسیه، قزاقستان واردات میشد
ҳозир хушбахтона мана як сол мешавад ки бисёр ҳамин чизҳои мо бароварда истодем ва бозори дохила ва ҳамчун ҳозир ҳамин сол сар кардем ба ҷумҳурии Қазоқистон, Ӯзбекистон, Қирғизистон ва Россия ҳозир содирот карда истодем. хушбахтона мана бо дастгирии ҷаноби олӣ шафи ҳамихе корхонаҳо бисёр шуд, истеҳсолот ба пеш рафта истодааст рӯз ба рӯз. Гуфтам мумкин ки ҳозир мо ғайр аз сангҳои мармарӣ бо сангҳои хоро яъне гранит ҳам коркард мекунем. рӯз ба рӯз талабот бисёр шуда истодааст ба ҳамаи намуди маҳсулотҳои ватанӣ. ҳамчунин таъкид гардид ки дар асоси ҳамкории давлат бо бахши хусусӣ дар ҳудуди шаҳри Бустон бунёди корхонаи коркарди партофҳои сахти маишӣ пешбинӣ гардидааст. дар заминаи ин ҳамкорӣ аллакай 5 адад нақлиёти махсус барои интиқоли партофҳои сахти маишӣ харидорӣ карда шуда дар намоишгоҳ иқтидор ва имконияти онро муаррифӣ намуданд. лоиҳаи мазкур аз ду марҳила иборат мебошад. якум марҳила мо технико ворид намуд, аз дуюм марҳила барои коркарди партофҳои сахти маишӣ мебошад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти вилояти Суғд, Вазорати саноат ва технологияҳои нав барои таъмини ташкилоту корхонаҳо ва муассисаҳои таълимӣ бо сару либоси ягонаи корӣ ва мактабӣ дастуру супоришҳои мушаххас доданд. Таъкид гардид ки то соли 2025 дар шаҳри Бустон боз 20 корхонаю коргоҳи нави саноатӣ бо 500 ҷойи корӣ таъсис дода мешавад. Дар маҷмӯъ дар корхонаҳои саноатии шаҳри Бустон зиёда аз 30 намуди молу маҳсулот истеҳсол карда мешавад ки бештари он ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шудааст. имрӯз дар доираи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти Ҳайдар Усмонови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 23-ро мавриди истифода қарор доданд. قابل قید است که بنای نو و زمانوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 ناحیه باباجان غفورov در پیروی از تشبس‌های سازنده سرور دولت محترم امامعلی رحمان با اقدام صاحبکاران با همت و وطن دوست رازقov عبدالخلیل، رازقov عبدالجلیل، عظیمov جورابای، جوریف مرادجان، عظیمov عالیم، иброҳимов нозимҷон, эгамқулов мақсудҷон дар доираи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ бунёд гардидааст. иншооти мазкур аз 2 ошёна ва 16 сифхонаи барҳаво, утоқҳои таълимӣ муҷаҳҳаз бо технологияи муосир ва шароити зарурӣ барои таълиму тарбияи насли ояндасози давлат мебошад ва барои 960 нафар хонанда дар 2 баст пешбинӣ шудааст. ضمن شناسایی با پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان معلومات داده شد که در تخانه بینا کابینت‌های تعلیمی دوزندگی، چلانگری، پزندگی و محفل‌های رسامی و آموزش دیگر هنرها تشکیل گردیده. نورسان با آموزش کسب و هنر جلب کرده شدند. در صحن مؤسسه آشخانه برهوا برای 120 نفر خواننده و میدانچه ورزشی بنیاد کرده شده است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان آموزگاران و خوانندگان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 دهات حیدر عثمانوف را مخصوصاً با آموزش فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی هدایت نموده با باوری اظهار داشتند که نسل نورس در روحیه وطن دوستی و خویشتن شناسی به پایان میرسند. زیرا برای عملی شدن این اقدام نجیب در مؤسسه های تعلیمی مملکت تمام شرایط مهیا می باشد. علاوه بر این اعلان گردیدن سالهای 2020-2040 20 ساله آموزش و رشد فنهای طبیعت شناسی دقیق و ریاضی باعث می گردد که آموزش این فنها در مؤسسه های تعلیمی در سطح ضروری براه مانده شود. بنیاد بینای نو و زمانوی مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 23 دهات حیدر عثمانوف تحفه پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بخشیده به 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان به ساکنان ناحیه باباجان غفورov می باشد. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ҳамчунин дар деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинои нави маркази ташхисиву табобатии тибби синоро ифтитоҳ намуданд. иншооти муосир аз ҷониби соҳибкорони ватандӯст Иномҷон Тоҷибоев, Абдусалом Раҳимов ва Равза Мирзоева бунёд гардидааст.
дар ин ҷо ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки бо бунёди бинои нави маркази ташхисиву табобатии муосир боз 40 ҷойи нави корӣ муҳайё гардида мутахассисони соҳибкасби маҳаллии ноҳияи бобоҷон ғафуров бо ҷойи кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. Барои ташхису табобат таҷҳизоти соҳавии замонавӣ ки аз давлатҳои Туркия, Ҳиндустон ва Чин дастрас гардиданд. Насбу васл гардидааст ва марказ дорои лаборатория ва 30 ҳуҷраи хоби беморон бо 60 кат барои беморон мебошад. Дар ошёнаҳои бинои маркази мазкур 22 ҳуҷраи корӣ аз ҷумла утоқи бақайдгирӣ, гӯшаи гиёҳдармонӣ, ҳуҷраи ташхиси ултрасадо, ҳуҷраи гӯшу гулуву бинӣ, асабшинос, бемориҳои даруна, табобати дандон ва урологӣ ҷойгир мебошад. Маркази ташхису табобатии тибби сино ҳамчунин дорои шӯъбаи дилу рагҳо, шӯъбаи бемориҳои занона ва даруна, шӯъбаи асаб ва шӯъбаи ҷарроҳӣ буда, дар он яке аз амалиётҳои нозуку мураккаб ҷарроҳии гирифтани чӯраи байнимуҳрагӣ ба таври эндоҷарроҳӣ гузаронида мешавад. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоии иншооти мазкур баҳри ҳифзу нигоҳдошти солимии аҳолӣ ба табибон ва масъулин дастуру супоришҳои мушаххас доданд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо хислатҳои неку инсондӯстона ва ятимпарваронаи худ пайваста қишри ниёзманди ҷомеаро дастгирӣ намуда барои беҳтар намудани сатҳи зиндагии онҳо ҳамеша чораандешӣ мекунад. дар доираи сафари кории худ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд пешвои миллат дар деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинои маркази савдо ва тарабхонаи миллии Файзуллоро ба истифода спорида ба 100 нафар ятими кул аз шаҳру ноҳияҳои вилоят сару либос, китоб ва ширинӣ тӯҳфа карданд. Самандар Искандарзода ва Баҳодур Қурбонзода гузориш медиҳанд. 7 апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бинои маркази савдо ва тарабхонаи миллии Файзуллоро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур сеошёна буда аз тарафи соҳибкори ватанӣ Файзулло Абдуллоев дар доираи тадбирҳои ободонию бунёдкорӣ ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бунёд карда шудааст. пас аз мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани маркази савдо, тарабхона ва сехи қанодӣ 30 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷойи кори доимӣ таъмин карда шуданд. дар маркази савдо мағоза, тарабхона ва сехи қанодӣ ҷойгир мебошад. ҳамчунин барои кормандон ҳуҷраҳои корӣ бунёд карда шудааст. дар рафти бунёди иншоот ба сифати корҳои сохтмонӣ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карда шуда, бино бо унсурҳои хоси миллӣ ва шаклу услуби хос қомат афрохтааст. ҳамчунин бо мақсади зебову назаррабон намудани муҳит дар атрофи иншоот гулу бута ва ниҳолҳои ороишӣ шинонида шудааст. соҳибкори ватанӣ иқдом гирифтааст ки дар маркази савдо бештар маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ ки дорои сифати баланд ва аз ҷиҳати экологӣ тоза мебошад ба фурӯш бароранд. вобаста ба ин бо дигар соҳибкорону хоҷагидорон шартномаи ҳамкорӣ ба имзо расонида шудааст. аснои шиносоӣ бо тарҳи бино ва сатҳи хизматрасонӣ дар он пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ ва иқдоми ватандӯстонаи соҳибкори маҳаллӣ баҳои баланд доданд. пас аз ифтитоҳи иншооти нави хизматрасонӣ дар ошёнаи дуюми бино сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ятимони кулли вилояти Суғд вохӯрии самимӣ анҷом дода ба онҳо сару либос, китоб ва ширинӣ тӯҳфа намуданд. дар ин мулоқот 100 нафар ятими кул аз шаҳру ноҳияҳои Исфара, Гулистон, Бӯстон, Тонибодон ва Бобоҷон Ғафуров аз тӯҳфаҳои пешвои миллат баҳравар гаштанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази деҳоти унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд майдони парчами давлатиро ифтитоҳ карданд. баландии сутунпояи рамзи давлатдорӣ 50 метр буда, матои парчам 7 метр паҳноӣ ва 14 метр дарозӣ дорад. масоҳати умумии майдони парчами давлатӣ ки дар маркази деҳот сохта шудааст 6345 метри мураббаъ буда, он ба ҳусни ин маҳал зебогии дигар зам мекунад.
майдони парчами давлатӣ сафолакпӯш карда шуда бо гулу бутаҳои ороишӣ зебу зинат ёфтааст. ба хотири таъмини истироҳату фароғати сокинону меҳмонон дар майдони парчами давлатӣ нишастгоҳҳои замонавӣ ва чароғпояҳои гуногун ҳаҷму гуногун шакл насб гардида фаввораҳо сохта шудааст. дар майдони парчам барои баргузор намудани чорабиниҳои фарҳангиву фароғатӣ шароит фароҳам буда, он барои сайру гашт ва тамошои сокинон макони муносиб мебошад. иншооти мазкур дар доираи сиёсати созандаи роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба истиқболи ҷашни умумимиллӣ 30-солагии истиқлоли давлатӣ бо маблағҳои мақомоти иҷроияи давлатии ноҳия Бобоҷон Ғафуров сохта шудааст. зимни шиносоии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бунёди майдони парчами давлатиро дар маркази деҳоти Унҷӣ дар самти баландбардоштани ҳисси ватандӯстиву худогоҳии ҷавонону наврасон ва гиромӣ доштани арзишҳои милливу давлатӣ муҳим арзёбӣ карданд. идомаи ахбор. дар замони соҳибистиқлолӣ бо дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон намудҳои гуногуни варзиши техникӣ аз ҷумла пойгаҳи мотосиклронӣ рушд ёфтааст. ин навбат бо ташаббуси ташкилоти мададгори мудофиат дар шаҳри Турсунзода пойгаҳи мотосиклронӣ доир гардид. гузориши хабарнигорони мо. дар расми оғози мусобиқаи пойгаи мотосиклронии роҳбарияти ташкилоти мададгори мудофиа, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода изҳор доштанд, ки давлату ҳукумати ҷумҳурӣ ба рушди бемайлони соҳаи варзиш диққати ҷиддӣ дода, нисбати варзишгарони ҷавон ва боз ҳам ривоҷу равнақи тоза ёфтани варзиш дар саросари ҷумҳурӣ ғамхорӣ ва таваҷҷӯҳи доимӣ зоҳир менамояд. соҳибистиқлол гардидани ҷумҳурии аз ин замон баробари дигар соҳаҳо ба рушди инкишофи намудҳои гуногуни соҳаи варзиш, аз ҷумла навъҳои ҳарбӣ, техникии варзиш низ имкониятҳои мусоид фароҳам овард. дар мусобиқаи мазкур дастаҳо аз шаҳрҳои Душанбе, Бохтар, Турсунзода ва ноҳияи Ёвон иштирок намуданд. аксарияти варзишгаронро дар ин чорабинӣ ҷавонон ташкил медоданд. пойга бо даври санҷишӣ оғоз ёфт. сипас сабқат барои фатҳи марра байни мотосиклҳои ҳаҷми муҳаррикашон 125, 250, 350 ва 500 метри мукааб сурат гирифт. мотосиклонӣ ҳамчун навъи ҳарбӣ, техникии варзиш аз варзишгар малакаи баланди рондан, суратнокӣ ва чолокӣ дар идоракунии онро тақозо дорад. моҳияти асосии ин навъи варзиш бедор намудани шавқу завқи наврасону ҷавонон нисбати техника ва барои рондани воситаҳои техникии калонҳаҷм омода намудани онҳо ба шумор меравад. қобили зикр аст, ки ҷумҳурии Тоҷикистон соҳиби таърихномаи пуршарафи варзиши мотосиклонист. ҳанӯз асри гузашта дар ҷумҳурии мо таҳкурсии боэътимоди инкишофи ин намудҳои варзиш поягузорӣ гардида, насли варзишгарони бомаҳорат ва варзида ба камол расиданд, ки чемпионҳои сатҳи умумииттифоқӣ ва ҷумҳуриявиянд. дар замони соҳибистиқлолӣ ташкилоти мададгори мудофиа тадриҷан мотосиклҳои замонавиро дастрас намуда истодааст, ки истеҳсоли ширкатҳои маъруфи Honda, Kawasaki, Suzuki ва Yamaha мебошанд. аз рӯи ҳисоби умумидаставӣ, дастаи клуби ҷумҳуриявии варзишии техникии шаҳри Душанбе мақоми аввал, дастаи мотосиклчиёни вилояти Хатлон мақоми дуюм ва дастаи варзишгарони шаҳри Турсунзода мақоми сеюмро ишғол намуданд. ғолибон аз рӯи ҳисоби даставӣ ва шахсӣ бо ҷом, медал, диплом ва тӯҳфаҳои арзишнок қадрдонӣ карда шуданд. бинандаҳои арҷуманд, нашри барномаи иттилоотии ахбор ба поён расид. бо расидани дигар иттилои тоза аз нашрҳои минбаъда ба шумо иттилоъ медиҳем. саломат бошед.